Чикор мекунӣ? Ман дар телевизор гап мезанам. Хай, биши ҳамоҷа ку, сар мекунем, биши. Ҳамҷа бишинам? Ахбор, ахбор, ахбора гап зан. Пулта инамонум. Ассалому алайкум, тамошобинони иззатманд. Ин як барномаи иттилоотии ахбор аст, телевизиони Сафина. Дар студия бо шумо мистер Кули. Ҳафтаи сипаришуда дар шаҳри Душанбе дар 46-ум район дар наздикии НВД ду дузро дастгир карданд. Садриддин Наҷмиддин ва Баҳроми Ғафурӣ соати 12 шаб ба нияти ғоратгарӣ аз хона берун шуда, ба хонаи Убайдулло Саъдулло ҳамла карданд. Убайдулло Саъдулло дар ҳолати масти хоб буда, аз кассаи Убайдулло Саъдулло 1 сомон 80 дирам, аз даруни шифонери Убайдулло Саъдулло чизҳои қиматбаҳо: туфлию майка, ду пар калӯк, ду пачка чой, ду пар носки ва ду таракани он хонаро зер карда гурехтанд. Аз ин корҳо сардори гурӯҳи милитсия Ҳасани Чилла хабар шуда, ба коргардони коррупсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон хабар доданд. Коргардони коррупсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон Давлатманд Хол, Киркибек, Парда Қосим аз ин корҳо хабар шуда, ҳардин ғоратгарҳоро дастгир карда, ба даруни кох борбад бурданд. Садриддин Наҷмиддин ва Баҳроми Ғафурӣ ба даруни кох борбад бурда, Садриддин Наҷмиддинна задан, задан, задан. Тавба кардам, Худо, ас мекунӣ. Эй, рӯ тасия, кадоми журналист дурӯғ мега? Э, ту дар телевизор гап задастӣ, туро тамоми ҷаҳон тамошо мекунад, ту дурӯғ мегӣ? Туро халқ медонӣ чӣ кор мекунад? Санг шапат мекунад. Наход журналист дурӯғ буга. Чӣ маро мезанӣ? О, ту фолбини, дурӯғ гуфтастӣ.